салом алейкум дӯстони азиз, ин айни ҳол мо дар теппаи қурғонтеппа ҳастем. наврӯз муборак ғарибачо, харидуни танҳоӣ. Не бародар мо ина азмои азам аст. ҳама каскан карочи наврӯзӣ кайсан ина ҳавора нигах ки тенҷа пагода пагода ширбат пагода ништи агар бародару ина тамошо инҷа гаштаесем аки наврӯзия сем бачаҳо айни ҳол мо ай гулият теппа 6 кило гӯшт. 6 кило гӯшт. биё ку бародаро ку биё ку барномаро ташкил кунем охи. вақт O'zbekiston zo'r ayni. Ina parcham. Moda bulut to'pay. Kanali Azimjon azizlar biri parcha sakne dastgirish kine barobar. Hozir як видео мекунем, дӯед тамошо кунед бародарони азиз. На канали Худом Азимҷони азиз подписаться кунед, лайка башта бизанед. Зинда бошед. Пенҷаи ҳаво. ай бачаҳо ғариб тамошо кунед. Кадмоед ки чанд соши нест теппаро нединем. Пенҷаи омадам байни ҳами арзҳои шитагиам гарм ки аз ҳамиҷо бошам тамошо кунем. зинда бошед, саломат бошед. ҳай дастгирии шумо пештари мо бародарон, иншоаллоҳ кино ва наздикӣ мешавад диемаш. Амма доран ози. Саволам файдуни тамоми зан дора, ами я пой, я похчок не. Файдуни тамоми. бо вақт ҳама гарми аст ки чанде бу. Иштияга ҳаво гарма. ё чӣ барнома мекард боша намедонам.